ассалому алайкум бинандагони азиз. Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ин лаҳза тасмим гирифтааст ки барномаи иттилооти набзи донишгоҳро бо тозатарин хабарҳои дохили донишгоҳӣ манзурии шумо намояд. ҷомеаи меҳнати устодон ва муҳассилини донишгоҳ моҳи сентябри соли равонро бо дастовардҳои тоза ва ҷолиби диққат сипарӣ намуданд ки ин лаҳза аз муҳимтарин рӯйдодҳои он ошно месозем. дар барнома бо шумо Мирзоҷон Мирзобоев. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. таҷлили рӯзи дониш ва дарси сулҳ дар донишгоҳ. истиқлолият рамзи саодати миллат. маросими супоридани дипломи аъло. вохӯриҳои судманд бо раёсати корбоҷавонон ва варзиши вилояти суғ. конференсияи илмию адабӣ таҳти унвони ёди ёри меҳрубон ояд ҳаме. зан чароғи хонадон. фестивали вилоятии атласу адрас суғ 2018 дар донишгоҳ. маҳфили илмии гуфтугӯи забонҳо ва тамаддунҳо. озмуни қироати шеър таҳти унвони сухани созанда. ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи набзи донишгоҳ. имсол ҷомеаи меҳнатии донишгоҳ дар радифи тамоми мардуми сарбаланди кишварамон рӯзи донишро аз дастури ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳамчунин аз дастовардҳои хурсанди бахши ватани азизамон дар тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ омодагии саросарӣ ба ҷашни бузурги 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил намуд. гузориши аввалини барнома дар ин бора. чун ҳамешагӣ 1 сентябр рӯзи дониш дар донишгоҳ аз тамошои оммавии дарси сулҳ бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар донишгоҳи тиббии Тоҷикистон ки мустақиман тариқи шабакаҳои телевизионии Тоҷикистон пахш гардид оғоз ёфт. тамошои суханронии сарвари давлат ба ифтихори рӯзи дониш дар тамоми сохторҳо ва факултетҳои донишгоҳ дар сатҳи баланд ба роҳ монда шуд. пас аз анҷоми суханронии пешвои миллат ректори донишгоҳ профессор Мумин Шарифзода ҳозиринро бо рӯзи дониш ва дарси сулҳ муборакбод намуда ба ҳамагон дар соли хониши нав фатҳи қуллаҳои баланди дониш ва комёбию сарбаландиҳо орзу намуд. сипас мудири шуъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилояти суғ Тоҷибой Султонӣ табрикоти раиси вилояти суғ Раҷабой Аҳмадзодаро ироа намуда ҳайати омӯзгорону профессорон кормандон ва кулли муҳассилинро бо оғози соли нави таҳсил ва ҷашни 27-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон муборакбод намуд. ҳамзамон раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд Наим Маликисломӣ табрикоти раиси шаҳри Хуҷанд Маъруф Муҳаммадзодаро ва сами ҳозирин расонида ба аҳли ҷомеаи донишгоҳ дар соли хониши нав бурдбоиҳо таманнун намуд. барномаи рангини ансамбли ошёни меҳри донишгоҳ таби ҳозиринро болида намуда ба чорабинӣ ҳусни анҷом бахшид. боиси хурсандӣ ва сарфарозист ки имрӯз дар саросари кишвари азизамон рӯзи сулҳ ва рӯзи дониш ҷашн гирифта мешавад. ин аст ки имрӯз мо аз паёми пешвои муаззами миллат як ҷаҳон ғизои маънавӣ гирифтем. имрӯз ки дар тамоми ҷаҳон хусусан дар Тоҷикистони азизамон рӯзи дониш рӯзи сулҳ ҷашн гирифта мешавад, дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон низ ин ҷашн бо як шукӯҳ шаҳомати хоса истиқбол ва ҷашн гирифта шуда истодааст. имрӯз ки ҷавонон дар зери партави сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои маҳбуби миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор доранд, ҳамаи шароитҳо барои ҷавонон барои илмомӯзӣ, касбомӯзӣ, ҳунаромӯзӣ, барои расидан ба қуллаҳо ба ҳадафҳои худ ноил гардидан ба дастовардҳои назаррас шароит фароҳам оварда шудааст. истиқлолият сарманшаи ҷаҳони имрӯзаи миллати тоҷик аст ки дар ниҳоди худ ҳадафҳои олии миллӣ, таърихӣ ва инсонии мардумро асолат бахшид. боиси зикр аст ки дастовардҳои бузурги истиқлолияти кишвар ба мо қуввату тавоноӣ бахшида моро ба пешривиҳои бузург ноил гардонд. таваҷҷӯҳ намоед ба чорабиниҳои донишгоҳии мо.
با افتخار 27مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در دانشگاه با اشتراک معاون رئیس ولایت سوخت نظیر غفاری، رئیس کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ولایت سوخت سرفراز فتحزاده، رئیس کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر خوجند نعیم ملک اسلامی، سرمتخصص شعبه رشد اجتماعی و رابطه با جامعه دستگاه رئیس ولایت سوخت علیم جان میر محمدов و استادان دانشجویان کنفرانسیای علمی تحت عنوان استقلالیت رمز سعادت ملت برگزار گردید. کنفرانسیا را رکتور دانشگاه مومن شریفزاده افتتاح نموده اهل نشست را با این سنه فرخنده 27مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان تبریک نمود. معاون رئیس ولایت سوخت نظیر غفاری دایر به دستاوردهای ساحه‌های مختلف خواجگی خلق مملکت در دوران صاحب استقلالی حرف زده. تبریکات رئیس ولایت سوخت رجبای احمدزاده را به مناسبت سالگرد نوبتی استقلالیت دولتی به سمع اهل نشست رسانید. همچنین رئیس کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ولایت سوخت سرفراز فتحزاده همگان را با این جشن فرخنده مبارکباد نموده سهم نظررس استادان و دانشجویان دانشگاه را در تقویت فعالیت حزب خوب ارزیابی کرد و برای خدمت‌های شایان در گسترش فعالیت حزب به رکتور دانشگاه پروفسور مومن شریفزاده و استاد دانشگاه جمشید تورایف مدال جشنی به افتخار 20 سالگی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان سپرده شد. доцент кафедраи таърихи халқи тоҷик ҳабибулло тоатов дар мавзӯи нигоҳи ба таърихи тоҷикистони соҳиби истиқлол, декани факултети ҳуқуқшиносӣ доцент шероз тоҷибоев таҳти унвони рушди қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон дар даврони истиқлолият, докторанти соли сеюми ихтисоси иқтисодиёти минтақа давлат бобоҷонов оид ба нақши истиқлолият дар рушди иқтисодии миллӣ маърузаҳои илмӣ намуда перомони қонунҳои қабулгардида дар давраи истиқлолият ва марҳилаҳои он низоми устувори сиёсии демократии ҷомеаи шаҳрвандӣ, ихтилофоту номутобиқатӣ ва такроршавӣ дар қонунҳо, сатҳи болоравии иқтисодиёти мамлакат дар муқоиса бо давраи солҳои аввали соҳиби истиқлолӣ оид ба мушкилиҳои ба даст овардани сулҳу субот дар ҷумҳурии тоҷикистон, нақши истиқлолият дар таҳкими давлатдории навини тоҷикон ибрози андеша карданд. дар идомаи конференсия як гурӯҳ устодону кормандон барои меҳнати содиқона дар таълиму тарбияи насли созанда ва саҳми арзанда барои баланд бардоштани обрӯи нуфузи донишгоҳ бо ифтихорнома ва сипосномаи раёсати донишгоҳ қадрдонӣ шуданд. ҳамчунин донишҷӯёне ки дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойҳои намоён гардиданд ва роҳбарони онҳо ба мукофотҳои пулӣ, ғолибони озмун, таълифгари беҳтарин бо дипломҳои дараҷаҳои гуногун ва дастаҳо байни факултетҳои донишгоҳ дар бозиҳои волейбол бо диплом ва ҷоми мусобиқа сарфароз гардиданд. дар анҷом ректори донишгоҳ ба меҳмонон ҷиҳати иштирокашон дар ин чорабинӣ бошукӯҳ изҳори сипос намуда ба ҳамагон барори кору муваффақиятҳо таманно намуд. барномаи адабию фарҳангии ансамбли ошиёни меҳри донишгоҳ хотири аҳли нишастро болида намуда чорабиниро анҷом бахшид. ба ифтихори ин ҷашни муқаддас тибқи нақшаи чорабиниҳои сохтори донишгоҳ як зумра чорабиниҳо аз ҷумла дар факултетҳо мизи мудаввар таҳти унвони истиқлолият рамзи саодат ва асолати миллат, истиқлолият ҷавҳари ҳастии миллат, маҳфили илми адабӣ бо номи истиқлолият дар шеъри муосир, соатҳои кураторӣ дар мавзӯи истиқлолият неъмати бебаҳо, саҳми эмомалӣ раҳмон дар рушди истиқлолияти давлатӣ, ҳафтаи дарҳои кушод таҳти унвони аниси кунҷи танҳоӣ китоб аст. мусобиқаи варзишии волейбол байни донишҷӯёни факултетҳои донишгоҳ доир гардид. ҳадаф аз баргузории ин гуна чорабиниҳо дар донишгоҳ арҷгузорӣ ба дастовардҳои истиқлолияти кишвар, фарҳангу маданияти аҷдодиамон, пойдории сулҳу субот, эҳтиром ба хизматҳои олии сарвари мамлакат эмомалӣ раҳмон мебошад. шукрона азо мекунем ки имрӯзҳо дар тамоми гӯшаву канори мамлакати азизамон бахшида ба ҷашни 27мин солгарди истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон бисёр чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ, сиёсӣ гузашта истоданд. ин ҷумла имрӯз дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати тоҷикистон мувофиқи нақшаи чорабиниҳое ки раёсати донишгоҳ таҳия гардида буд ба ибтикори ин ҷашни таърихӣ як ҷамъомади бошукӯҳе баргузор гардид ки дар он бевосита намояндагони мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти суғд, як қатор меҳмонон аз кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии ҷумҳурии тоҷикистон иштирок доштанд. дар чорабинии илмӣ
тамоми паҳлӯҳои ба даст даровардани истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон таҳлил карда баромада шуданд. донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати тоҷикистон маскани тайёр кардани кадрҳои соҳибтахассус буда дар самтҳои ҳуқуқшиносӣ, идоракунӣ, сиёсати дохилӣ ва хориҷӣ, иқтисодиёт, инноватсия ва телекоммуникатсия буда ба яке аз муассисаҳои бонуфузи илм ва маорифи кишвар табдил ёфтааст. дар донишгоҳ моҳи равон маросими супоридани дипломи аъло ба хатмкунандагони фаъол бо иштироки ректори донишгоҳ, раисони комиссияҳои давлатии хат, устодону омӯзгорон, хаткунандагони донишҷӯён ва волидайну меҳмонон варгузор гардид. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши навбатии барнома. нахуст ректори донишгоҳ профессор Муъмин Шарифзода хатмкунандагонро бо ин рӯзи хотирмон табрику муборакбод намуда ва онҳо барои иҷрои рисолати баланди касбӣ комёбиҳо орзу намуд. сипас раисони комиссияи давлатии хатм ки тӯли чанд рӯз хатмкунандагонро аз имтиҳон гузарониданд зикр доштанд ки дар шароити кунунӣ барои таълиму тарбияи ҷавонон тамоми шароитҳо мавҷуд аст. аз ин рӯ хатмкунандагони донишгоҳ бо масъулияти баланд ба имтиҳонҳои хатм омодагӣ дида онҳоро бо муваффақият супориданд ки дар ин ҷода нақши устодони донишгоҳ ба ғоят бузург аст. маврид ба таъкид аст ки соли ҷорӣ донишгоҳро зиёда аз 1500 нафар донишҷӯён хатм намуданд. дар маросими супоридани дипломи аъло ба 50 нафар хатмкунандагони фаъол ки бо баҳои аъло хатми донишгоҳ намуданд тантанавор дипломҳои аъло тақдим карда шуд. сипас хатмкунандагон Муҳибҷон Эрбоев, Исматҷон Ҷумаев ва чанде аз волидайни хатмкунандагон ба сухан баромада зикр доштанд ки имрӯз давлату ҳукумат барои бо ҷои кор таъмин гардидани ҷавонон тамоми имкониятҳоро фароҳам оварда аст. аз ин рӯ ҷавонон ҷавобан ба ҳамаи ин имконияту ғамхориҳо пайваста меҳнат карда барои ободӣ ва шукуфоии ватани азизамон саъю кӯшиш менамоянд. бо ҳамин чорабинии супоридани дипломи аъло дар донишгоҳ хеле хубу хотирмон ба анҷом расид. тибқи мактуби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти суғд вобаста ба дастгириҳои пешвои муаззами миллат ва дастовардҳо дар самти сиёсати давлатии ҷавонон дар давраи соҳибистиқлолӣ, пешгириҳои ҳодисаҳои номатлуб, шомилшавӣ ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракату иртиҷоӣ байни ҷавонон ва тарбияи онҳо дар роҳияи ватандӯстӣ, тартиби одоби ҳамидаи инсонӣ, пешгирии ҷавонон аз бемориҳои сироятӣ ва нашъамандӣ дар факултетҳои донишгоҳ бо намояндагони раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти суғд бо хӯрии муфид доир гардиданд. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши навбатии барнома. дар вохӯриҳо сармутахассиси раёсати кор бо ҷавонон варзиши вилояти суғд Шаҳбоз Ахмедов, роҳбари хадамоти матбуотии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят Шодмон Нурматов ва мутахассиси иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон Нозимҷон Насимзода иштирок намуда аз сиёсати давлатии ҷавонон, мафҳумҳои худшиносӣ, худогоҳӣ ва ҳуввияти миллӣ, ташаккулёбии мафкураи соҳибватанӣ ва хештаншиносии насли созандаи кишвар, ҷалби ҷавонони лаёқатманд ба идоракунии давлатӣ ва пешбарии онҳо ба мансабҳои роҳбарикунанда, ғамхории доимии ҳукумати мамлакат нисбати ҷавонон, ҳамчунин муқовимат алайҳи вируси норасоии масъулияти одам ба иҷро расонидани корҳои фаҳмондадиҳӣ ҷиҳати пешгирии вируси норасоии масъулияти одам ва дигар одатҳои номатлуб ба ҷавонон, шаҳр додани омилҳои сарзадани ин намуди касалӣ, роҳҳои пешгирӣ ва воситаҳои гузариши он, паёмадҳои нохуши вируси норасоии масъулияти одам, оқибатҳои касофатбори нашъамандӣ, бекор мондани ҷавонон ва майзадагӣ сухан карданд. ҳамзамон мутахассисон оид ба масъалаҳои изтиробангезе ки дар байни ҷавонон ҷой доранд, аз ҷумла содиршавии ҷиноятҳо ба монанди муноқишаҳои гурӯҳӣ ва авбошӣ, коста гардидани маърифати ҳуқуқӣ, беназоративу оварагардии ноболиғон, шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ, пешгирии хавфу таҳдид, оташи ҷангу низоъ ва зуҳуроти терроризму ифротгароӣ ибрози андеша намуданд. ҳадаф аз ин вохӯриву мулоқотҳо дар зеҳни ҷавонон тарбия намудани ҳушёриву зиракӣ, ҳисси баланди масъулиятшиносӣ, садоқат ва меҳру муҳаббат ба обу хоки ватан, бартарафсозии ангезаҳои халалдоркунандаи тартиботи ҷамъиятӣ, унсурҳои ҷинояткорӣ ва эҳтиром ба арзишҳои миллию фарҳангӣ мебошад. ҳамасола мардуми кишвар санаи 22 сентябрро рӯзи бузургдошти сардафтари адабиёту форсу тоҷик устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил менамоянд. роҷеъ ба ин масъала дар донишгоҳ бо иштироки барандаи ҷоизаи вилоятӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ, шоира Гулнос, конференсияи илмию адабӣ,
تحت عنوان یاد یاری مهربان آید همه دایر گردید. گزارش نوبتی برنامه در این خصوص. нахуст мудири кафедраи забони тоҷикӣ датсен аслам каримов ба сухан баромада ҳамагонро бо рӯзи рӯдакӣ муборакбод намуд. афзуд ки ҷашнгирии рӯзи рӯдакӣ ба болоравии ифтихори худшиносию ватандӯстии насли ҷавон нерӯи тоза бахшида масъулияти ҳар шаҳрванди тоҷикро дар роҳи рушди нумӯи давлати тозабунёдамон инкишоф медиҳад. доктори илмҳои филологӣ профессор туғрал шокиров дар мавзеи устод рӯдакӣ бунёдгузори забони адабии тоҷикӣ маърузӣ пурмуҳтаво намуда баён дошт ки дараҷаи тараққиёт ва ғаномандии забони миллӣ ғолибан ба сатҳи инкишофи адабиёти миллӣ ва эҷодиёти шоиру нависандагони тавонои он вобаста буда бо навиштаҳои намунавори худ ва туфайли раҳбарии хирадмандона ва қаламкашони замонаш ин забонро қадам ба қадам пеш мебарад ва низому тартиб медорад ки дигарон аз ӯ ибрат омӯхта тарзи нигориши вайро меписанданд ва идома медиҳанд. ҳамчунин доценти кафедраи забони тоҷикӣ солибой кенҷаев ба сухан баромада пейромуни андешаҳои волои инсондӯстии рӯдакӣ дар замони ҷаҳонишавӣ ва костагардидани ахлоқу маънавиёт дар аксари кишварҳои мутараққии олам ки барои таҳкими арзишҳои умумбашарӣ хеле муассир аст ҳарф зад ва андешаҳои ӯро барои тарбияту ташаккули инсони комили сайёраи мо муҳим арзёбӣ намуд. дар бахши адабии конференсия бо барандаи ҷоизаи вилоятӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ шоира Гулноз суҳбати озод ороста шуд. шоира Гулноз андешаҳояшро пейромуни эҷодиёти шоирони абадзиндаи классикии форсу тоҷик баён намуда аз ашъори онҳо порчаҳо қироат кард. ҳамзамон бо шеърҳои пурмазмуни хеш табъи аҳли нишастро волида намуд. дар анҷом донишҷӯён оид ба шахсияти рӯдакӣ бузургдошти ашъори ӯ و مقام شاعری در ادبیات جهان با قرائت پارچه‌های نظمی و نثری برآمد نمودند. تا جهان بود از سری آدم فراز، کس نبود از راه دانش بینیاز. مردمانی بخردند در هر زمان، راه دانش را به هر گونه زبان. گرد کردند و گرامی داشتند، تا به سنگ اندر همه پنداشتند. دانش اندر دل چراغی روشن است، و از همه ابد بر تن تو جوشن است. طبق نقش چاره‌بینی‌های بخش کاربازانان، دختران و رشد هنرهای مردمی دانشگاه در موضوع زن چراغ خاندان ملاقات سودمند با خادم حزبی و دولتی، اعضای شورای ریاست کاربازانان و عائله ولایت سوخت بهاجل رحیمова و سابقه‌دار ساحه معارف، اعضای شورای ریاست کاربازانان و عائله ولایت سوخت نعیمخان مومینова برگزار گردید. توجه نمایید به گزارش نوبتی برنامه. نخست واخری مدیر بخش کار با زنان، دختران و رشد هنرهای مردمی دانشگاه شرفنیسا عالمبای و افتتاح بخشیده مهمانان را به مأوای معرفتمان خیر مقدم گفت. مدیر شعبه تجربه آموزی و کار با متخصصان جوان محبت مجیدزاده و سخن برآمده عاید به بلند برداشتن دانش و معرفت دختران، آموزش هرچی بیشتر علم و دانش، انتخاب راه درست زندگی، شکرگزاری از وطن محبوب و غیر اندیشه های خویش را بیان نمود. بعداً خادم حزبی و دولتی، اعضای شورای ریاست کار با زنان و عائله ولایت سوخت بهاجل رحیمова به سخن برآمده ذکر داشت که ما باید نیروی سازنده را تربیت نماییم. مفصوف ضمن برآمدش قید کرد که برای بهتر گرداندن شرایط زندگی و تحصیل، کسب آموزی و فعالیت با ثمر جوانان، حکومت مملکت تمام تدبیرهای ضروری را اندیشیده ایستاده است. از این رو جوانان باید خودشناس و خودآگاه و شکرگزار باشند. در انجام مدیر بخش کار با زنان، دختران و رشد هنرهای مردمی دانشگاه شرفنیسا عالمبایova عاید به طرز لباسپوشی دختران، آداب عائله‌داری، عزت و احترام همدیگر، احترام والدان، بالا بردن معرفت بانوان، اندیشه‌های خویش را بیان داشت. هدف ملاقات سهم جوانان در پیشرفت و ترقیات کشور، بررسی حالت واقعی حیات و فعالیت آنها بود. بخشیده به سال رشد سیاحی و هنرهای مردمی با مقصد ترغیب و تشویق لباس ملی، تربیت زیبایی پرستی، بلند برداشتن مقام و منزلت لباس ملی، رشد اطلس و آدرس بافی و تطبیق برنامه ولایتی رشد هنرهای مردمی، دوره اولی فستیوال ولایتی اطلس و آدرس سوق 2018 در دانشگاه دایر گردید. توجه نمایید به نوار نوبتی برنامه.
дар фестивал сармутахассиси раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Роҳатхон Умарзода, аъзои шӯрои фаъолзанони вилояти Суғд Хайринсо Раҳимова, раёсати донишгоҳ ва донишҷӯён иштирок намуданд. муовини ректор оид ба корҳои тарбия профессор Муминахон Хаҷаева фестивалро оғоз бахшида муҳассилинро бо шартҳои озмун шинос намуд ва зикр кард ки тарғиби ҳунарҳои миллӣ аз ҷумла адрасу атласбофии дастӣ, фарҳанги моддӣ ва рӯзгордории халқи тоҷик қисми таркибии ташаккули ҳисси ватандӯстӣ, ифтихор аз гузаштагон мебошад ва бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва ваҳдати миллии ҷумҳурии Тоҷикистон имконпазир гаштааст. дар озмун аз ҳамаи факултетҳои донишгоҳ духтарон бо намоиши беҳтарин либосҳои миллӣ атласу адрас аз рӯи 3 номинатсия либоси рӯзмарра, либоси арӯсӣ ва либоси идона баромад намуданд. аъзои ҳакамон аз рӯи 3 номинатсия ба 18 нафар гулдухтарон баҳогузорӣ намуда ва донишҷӯ-духтарони факултети молия ҷои якум ва духтарони факултети ҳуқуқшиносӣ, инноватсия ва телекоммуникатсия ҷои дуюм ва ба духтарони факултети сиёсатшиносӣ ва муносибатҳои байналхалқӣ ҷои сеюмро сазовор донистанд. дар анҷом муовини ректор оид ба корҳои тарбия профессор Муминахон Хаҷаева ба сухан баромада таъкид намуд ки баргузории чунин фестивал озмунҳо барои баландбардоштани маҳорату малакаи ҳунаромӯзӣ як нав арҷгузорӣ ба анъанаҳои миллии бофандагӣ, фарҳанги либосдӯзии аҷдодӣ, баландбардоштани мақому завқи либоспӯшии миллӣ, ғанӣ намудани ҳаёти маънавии занону бонувон мусоидат хоҳад кард. дар чаҳорчӯбаи таҳкими робитаҳои илмӣ ва фарҳангии донишгоҳ бобати забономӯзӣ рушди фаъолияти маркази забономӯзии дунёро биомӯз дар партави соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ барномаи давлатии такмили таълим ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон маҳфили илмии кафедраи забонҳои хориҷӣ таҳти унвони гуфтугӯи забонҳо ва тамаддунҳо бо иштироки омӯзгори забони англисӣ аз олмон Крис Гудчайд баргузор шуд. навори навбатии барнома дар ин хусус. маҳфил дар фазои баррасии робитаи мутақобилии забон ва фарҳанг сурат гирифт. Крис Гудчайлд зимни баромадаш қайд кард, ки забон ва фарҳанг бо ҳамдигар вобастагии зич дорад. вақте шахс ба омӯзиши забони хориҷӣ шурӯъ мекунад, ӯ бо фарҳанги соҳибони он забон, ки дар урфу одатҳо, анъанаҳо, тарзи ҳаёт, воқеияти кишвар инъикос мешавад, низ ошно мегардад. мафсуф иброз дошт, ки аслан дар замони муосир гуфтугӯи забонҳо ва тамаддунҳо ҳамчун унсури қавӣ ва баргузидаи робитаи байни кишварҳо ва мардумони он пазируфта шудааст. донистани унсурҳои забонӣ ва арзишҳои фарҳангӣ ба омӯзиши забони хориҷӣ роҳи васеъ мекушояд. ҳамчунин Крис Гудчайлд бо аҳли маҳфил ҷиҳати босаводу соҳибкасб ва мутахассисони соҳибмаърифату баландихтисос шудани донишҷӯён суҳбати озод барпо намуд. баргузории маҳфил баҳри такмили таъмили омӯзиши забони русӣ, англисӣ ва барои муоширати озод бо забони хориҷӣ байни донишҷӯён мусоидат мекунад. дар донишгоҳ бо мақсади ба ҳам овардани донишҷӯён дарёфти чеҳраҳои нави лаёқатманд, ҳимояи арзишҳои миллӣ ва таҳкими эҳсоси худшиносию меҳанпарастӣ, бедор намудани завқи китобхонӣ ва илмдӯстӣ даври аввали озмуни қироати шеър таҳти унвони сухани созанда доир гардид. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши навбатии барнома. طبق فرمان وزیر معارف و علم جمهوری تاجیکستان در همه فکولت‌های دانشگاه آزمون سخنی سازنده با دانشجویان فعال و لیاقتمند دایر گردید. اشتراکچیان مهارت و ملکه شعرخوانی و شعردوستی خویش را در این سبقت هنر و استعداد نمایش دادند. بخش جنبستی آزمون در مجلسگاه بینای اساسی با اشتراک پروفسور دانشگاه دولتی خوجند به نام اکادمیک باباجان غفورov، عمر علیف و دایره وسیع استادان و دانشجویان برگزار گردید. اعضای حکمان پروفسوران عمر علیف و طغرل شاکرov، مدیر کافدری زبان تاجیکی دانشگاه دوسن اسلام کریمov با شرطهای آزمون دانشجویان را شناس نموده به اشتراکچیان موفقیت تمنا کردند. حکمان در بخش جنبستی برای قرائت شعر از جمله انتخاب متن، زده و تلفظ منطقی بهوگذاری نموده و دانشجوی کورس یکمی فاکولته بیزنس و اداره‌کنی وکیل کریمov جای اول را مناسب دانستند. در انجام آزمون معاون رکتور اوید با کارهای علم و اینواتسیا پروفسور نعمانجان غفورov منتداری خویش را به اشتراکچیان آزمون بیان داشت و افزود که هدف از برگزاری چنین آزمون تقویت جهان معنوی و حاضر جوابی، انکشاف قابلیت ایجادی، تحکیم ذخیره لغوی و فعالگردانی روند زباندانی دانشجویان می باشد.
бинандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии набзи донишгоҳ дар моҳи сентябр ки манзури шумо гардид. Мо та ягрони барнома ба шумо сиҳат, саломатӣ, хонаи обод ва муваффақиятҳои навбанавро орзуманд ҳастем. Доимо сарбаланду хонаобод бошед.